ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикони муҳтарам, ҳама каса созани хубен. Хушомадед ба YouTube канали мо Насим TG. ҳатман дар омадан замон лайкҳоро бозем ва дар канал подписаtsiya кунед шербачо. хоб дар видео имрӯза фақат навори мерседесҳо қисми ҳаштумша дӯстон бар шумо тайёр кардагем ки мехоҳем пешниҳоди шумо бигардонем. ҳатман яктаи лайк бизанед ва дар канал подписаtsiya кунед. касоне ки дӯстони азиз мошиноне ки хона замин доштагӣ бошед, марҳамат дар ватсайи мо 911 32 43 44 хади рой кунед. иншоалло ки мошинҳои шумо, техникаҳои шумо реклама кана фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, агар ҳамин навори қисми ҳаштуми мерседесҳо 1000 та лайк гирифт, дӯстони азиз, ҳаракат мекунем дар навори оянда қисми нуҳумша пешниҳоди шумо мегардонем. дӯстони сечко ҳатман лайкҳоро бизанед. ана ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акаи Парвиз ки тӯли 6 мошини ака реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ба Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест. ҳар ҳафта бор равон мекунад. яъне ки дидес, яъне ки дар ин тароза дар кило мекашем ва баъдан дар кам аз боршон мекунем. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред бори рафтан? ҳар ҳафта аст. Саломат бошед. рӯзи якшанбе. саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адреси метро Катени, номерои ватсапи акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, дар навори имзо якто дастарошни ҳастай Opel Vectra яъне ки фурӯшӣ солаш 1993 солай, мотор объёми 1.6 литр, коробка механик, яъне ки моторош 1.6 модул гуфтага, коробкаш механик, судичфарияш бензин ва газ. мошин дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Иёғон, гуфтага ки 4 та баллони 85 фурӯза дорад. то яъне ки январ дӯстони азиз гуфтага ки документ дорад. нақша 21000 сомон меяд ки боз савдо ҳам мешавад. марҳамат касоне ки Vectra ахар бошед, дӯстони азиз, ба ҳамин рақамо 4407 хади ва WhatsApp дорад 0497 хади. дӯстони азиз, номери дастичай. марҳамат тариқи номерҳои дастиш ва WhatsAppшон ҳатман муроҷиат намоед. дӯстони азиз, анаки навори мерседесҳоро мо сар мекунем, бахила мекунем, лайкҳоро мезанем ва дар канал подписаtsiya мекунем. якумин июли мо дӯстони азиз дар навори имрӯза, яъне ки мерседес сечкаи объёмни аст гуфтага, солаш 1998 сол мебошад. коробкаш механик, судичфараш бензин ва газ. мошин дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, яъне ки дар тарафҳои Калхозобод мебошад. наша 55000 сомон мегӯяд, бо савдои хуб ҳам мешавад. пробегш гуфтага ки 260000 километр гаштага. рақамҳои соҳиби ва яъне ки ҳамин мошин 7974 хади. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, 3 июли мо мерседес сечка ҳастай, солаш 1996 сол мебошад. коробкаш механикаи, судичфарияш дизел. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 36000 сомон мега. краскаш сиёҳ, номерҳои транзит, дискҳои простой ва баллонои 80% гуфтага, салоншам тоза. дӯстони азиз, ана гуфтага ки дар 100 километр 5-6 литр, яъне ки саркасхо дорад. ҳолаташ беҳтарина. нақша 36000 сомон мега. марҳамат кунед касоне ки агар
Mercedes ҳечкахар бошед 909 01 00 00 хади номерҳои соҳиби мошин ҳастанд. Марҳамат дӯстон, тариқи номерҳои дастшон ҳатман муроҷиат намоед. дӯстони азиз, Mercedes Benz яъне ки W124 солаш 1993 сол мебошад. Коробкаш автоматик, сӯзишшудааш ва бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мошин дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархи мошина 42000 сомон мегӯяд. Гуфтагӯяд ки ягон задагии пӯшидагӣ умуман надорад. 4 диска балон пачка, дискҳои престижни, ҳолаташ беҳтарин, салоншам тоза, моторш гуфтагӯяд ки 3.2 литрай. дӯстони азиз, нархи мошина 42000 сомон мега. Марҳамат, рақамҳо бароятон аст 927 360 қади. Марҳамат, касоне ки Mercedes W124 гуфтагӣ мекунед дар комментария, марҳамат хадроҳо метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, панҷумин мошини фурӯшимон Mercedes Benz 124 ҳастаи солаш 1994 сол мебошад. Коробкаш механикаи, сӯзишшудааш танҳо бензин ҳаракат мекунад. Дӯстони азиз, мошин гуфтагӯяд ки яъне ки мотораш 2.2 литрай. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хоруғ. Нарша 35000 сомон мега. Мошин дӯстони азиз, хайд дестин дар чӣ қадар ҳолатай, яъне ки лук ҳам дорад, салоншам тоза, нархи 35 боз гуфтагӯяд ки камтар рақам савдо дорад. Рақамҳои соҳибаш 934 54 55 45. Марҳамат, касоне ки Mercedes 124 гуфта бинанд, марҳамат, дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, шашумин эълони мо яъне ки Mercedes фурӯшимон сечкаи простой ҳастаи солаш 1995 сол мебошад. Коробкаш механикаи, сӯзишшудааш бензин ва газ ҳардаш кор мекунад. мошин дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Нарша 32000 сомон мега. Гуфтагӯяд ки документош бучидаги мошин состоянияш хуб аст, яъне ки дар ҳолати хуби техник мебошад. Касоне ки хадр бошад, марҳамат 35 56 36 31. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, марҳамат, як тои дигар Mercedes сечкаи объёмни ҳастаи солаш 1996 сол мебошад. сӯзишшудааш бензин ва газ, мотор объём 2 литрай, коробкаш автоматик. мошин дӯстони азиз гуфтагӯяд ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Гази Евро 4 дорад, 4 диска балон пачка, салоншам тоза беродаро. нархи мошина 39000 сомон мега. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. мотори коробкаи хадавош гуфтагӯяд ки 100% ягон камбудӣ надорад. марҳамат, дар номерҳо 95 дӯстони азиз дар тамос шавед. дӯстони азиз, рости гап 75-80%тон, яъне ки канали моро шумо бед подписка тамошо мекунед. ҳатман эҳтиром нахоҳиш, подписатсия фаромӯш накунед, лайкҳоро бизанед. иншоалло ки наворҳои беҳтарини боз аз пеш пешниҳоди шумо мегардонем. ва дӯстон, мегузарем ба ҳаштумин эълони имрӯза Mercedes сечка ҳастаи соли 1997 сол мебошад. мотор объём 1.8 литр. дӯстони азиз, коробкаш механикаи, сӯзишшудааш бензин ва газ. мошин гуфтагӯяд ки утилизатсия кардагӣ ҳастаи документи яксола дорад. кузовшта гуфтагӯяд ки ягон ҷо задагии пӯшидагӣ умуман надорад. ва айни ҳол дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша 53000 сомон мега. задни камера дорад, дискҳои яъне ки ҳолаташон хубанд, балони 80%. дар номерҳои 15 дӯстони азиз, WhatsApp-ам дорад. марҳамат, дар WhatsApp бинависед гуфтагӯ маълумоти аниқашон аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, нуҳумин сечкаи фурӯшимон солаш 1999 сол мебошад. коробкаш механикаи, сӯзишшудааш танҳо бензин ҳаракат мекунад. мотор объём 1.8 литрай.
мошин дӯстони азиз қарордод айни ҳол дар ноҳияи восеъ нарша 57,000 сомон мега 6 моҳ ҳуҷҷат ва 6 моҳ танировка дорад. балоной 90%, нархаш 57, марҳамат дар номерҳои 0077 дӯстони азиз дар тамос шавед. дӯстони азиз даҳумин мерседес фурӯшимон, яъне ки мерседес 600 аст, мерседес S класс. солаш 1997 сол мебошад, мотор объем 35 литр. коробка автоматик дӯстони азиз, созишворияш дизел хади ҳаракат мекунад. гуфтагие ки як сола, яъне ки ҳуҷҷат ҳам дорад, утилизатсия кардагӣ ҳаст, мошин ягон ҷо задагӣ пӯшидагӣ умуман надорад. коробкаш автоматик дӯстон гуфтем, мошин қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд, нархша 55,000 сомонӣ мега. 935 55 0005 марҳамат дӯстони азиз дар тамос ва мағлуб аниқтар шумо аз худи соҳибашон дастрас намоед. ёздаҳумин мошини фурӯшимон дӯстони азиз мерседес компрессор аст, соли 2001 сол мебошад. коробкаш механикаи сӯзишворияш бензин ва газ ҳардаш кор мекунад, гуфтага газ евро 4. мошин дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, гуфтага ки мотор коробка 100% электропакет дорад, сентрозамок стеклоподъёмник, яъне ки ҳамаш дар ҳолати хуб мебошад. нархи мошина бордор 44,000 сомон мега. марҳамат рақамҳои соҳиби мошин 35 00 03 марҳамат дар тамос шавед. дӯстони азиз, агар шумо чунин мошинҳо дошта бошед, мошин ё ки хона ягон трактор доред, марҳамат дар WhatsApp мо 911 32 43 44 хади роя кунед, иншоалло ки реклама карда, яъне ки мошинои шуморо фурӯхта медиҳем. ҳазор раҳмат барои дастгирои беҳтарин касоне ки лайкҳоро задагӣ бошанд. раҳмат ба ҳаматон. 12-ин эълони мо Mercedes W124 аст. дӯстони азиз, солаш 1994 сол мебошад. мотори объем 2 литра, коробкаш механик, сӯзишворияш дизел хади ҳаракат мекунад ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша бордоро 32000 сомон мега. гуфтаге ки мотори коробка 100%, кузовшам тоза десен, балонои 70% ҳолаташ хубай. дӯстони азиз, гуфтаге ки яъне ки техосмото дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастай. рақамҳои соҳиби мошин 920 03 36 31 марҳамат дар тамос шавед. дӯстони азиз, мерседес E-класс аст, солаш 2008 сол мебошад, мотор объем 35 литр. коробка автоматик, сӯзишворияш танҳо бензин ҳаракат мекунад ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе бордоро. нархи мошина 100,000 сомон мега. гуфтаге ки мотори коробка хадаво 100%, 4 та электропакет, 4 та гулуштир дорад, яъне ки ҳолаташ хуб, ягон камбудӣ надорад. дискои яъне ки престижни, нархаш 100,000 сомонӣ. марҳамат дар тамос шавед. дар номерҳои 10-20 хади ҳатман занг бизанед. дӯстони азиз, бисёр яъне ки подписчикон дархост мекунанд ки акай насиндаҷа илтимос, яъне ки мошинҳои мерседесҳоро бисёр банавор бигӣ. мерседес яъне ки коробка автоматика, солаш 1999 сол мебошад, сӯзишворияш бензин ва газ, мотор объем 1.8 литра. коробка гуфтем автоматик, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша бордоро 65,000 сомонӣ мега. дискоҳош ҳолаташ хубанд, балоной 90%, краска талаб нестай, лук ҳам дорад. нархаш 65,000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 902 71 71 81 марҳамат дар тамос шавед. шербача инами ҳоҷи худ тамошо кардасай, ман медонам ки лайка задагӣ нест. ҳатман дӯстони азиз, яктай лайка бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед, чунки навори оянда қисми намоша пешниҳод ки мекунем, шуморо бохабар бошед.
бодро ана яъне ки мерседес ҳастаи соли 1997 сол мебошад. мотор объёми 1.8 литраи коробка автоматик, сӯзишҳояш бензин ҳам газ кор мекунад. краскааш сабсафед ҳолаташ беҳтарин, яъне ки гуфтага ки ҳуҷҷати солона ҳам дорад. дӯстони азиз, нархаш 57000 сомонӣ, 556 66 84 80. марҳамат дар тамос шавед. дӯстони азиз, 16 июли мерседес сечкаи объёмни астебодор солиш 1999 сол мебошад, яъне ки мерседес сечкаи кузови универсални. коробкаш автоматик, мотор объём 2.4 литра, айни ҳол қарор дорад дар ниҳояи қумсангин бодор, нарша 60000 сомон мега. гуфтага ки 4 диска балон пачка ва документош қандаи тонировкаш то моҳи мая мебошад. рақамҳои соҳиби мошин 900-1087-49. марҳамат касоне ки дӯстони азиз мерседес дар кузови универсали гуфтагӣ биден, ҳатман занг бизанед. дӯстони азиз, мерседес компресс растаи соли 2000 сол, мотор объём 2 литр, коробка механика, сӯзишҳояш бензин ва газ ҳардаш кор мекунад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе бодор, нарша 44000 сомон мега. гуфтагӣ ки документҳои мошини бучтага, яъне ки мотори коробка 100%, ана номерҳои транзит дорад, баллонаи 80%, краскаи мошин сиёҳ мебошад. нархаш 44 боз камтарак саводо дорад. рақамҳои барои тамос 202 10 07 77. марҳамат дар тамос шавед. мерседес сечка астаи бодро солаш 1996 солай. мотор объём 1.8 литр, коробка механикаи, сӯзишҳояш бензин ва газ, кузови яъне ки седани бодро. қарордор айни ҳол дар шаҳри душанбе, нарша 46000 сомон мега. гуфтага ки мошин ягон камбудӣ ва расход надорад. свети серебристин, нарша 46000 сомон мега. ана рақамҳо барои тамос 38 88 2278. марҳамат сечкахарҳо дар тамос шавед. дӯстони азиз, боз як тоидига ҳастаи сечкаи простой солиш 1994 солай. мотор объём 1.8 литраи, коробка механик, сӯзишҳояш бензин ва газ ҳардаш кор мекунад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истарошан, нарша бодро, дастирошни гуфтага 35000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос, рақамҳои соҳиби мошин 931 10 70 00. касоне ки сечкаи простой гуфтагӣ мебардор, бо нархи арзон 35 мега, боз иншоалло ки савдо дорад. марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз, 20 июли мерседес зайчика астаи соли 2000 сол, мотор объём 2.4 литраи, коробка автоматика бодро. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷакент, нарша 66000 сомон мега. рақамҳо барои тамос 556 00 5226. дӯстони азиз, марҳамат касоне ки зайчикахар бошед, ба ҳамин акара занг бизанед ва маълумоти аниқтар шумо аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, 21 мошини фурӯшиямон, яъне ки мерседес сечкаи объёмни астаи солаш 1999 сол мебошад. коробкаш механикаи, сӯзишҳояш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. дӯстони азиз, мотор 2.4 литрай, салоншам тозаи, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе бодор, нарша 59000 сомон мега.
рақамҳои соҳиби мошин 940 000501. марҳамат дар тамос шавед. дӯстони азиз, дар ҳама ҷо навори мо ба охир аст. ҳазор раҳмат калом барои дастгироҳи беҳтаринтон. касоне ки мошин ё ки хона доштагӣ бошед, марҳамат дар WhatsApp муроҷиат кунед. иншоалло ки реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. ҳатман лайкро бизанед ва дар канал подписат кунед. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад.